Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзаамонро аз омода кардани пироги бо лаззат сар мекунем. Барои тайёр кардани пирог ба мо 1 кило вишня лозим аст, яъне олучаи сурх, 200 грамм равғани сливочный, барои оилаи мо 400 грамм лозим аст. Мо двойной порсия тайёр мекунем ва давомашро мебинед чӣ гуна келинаки ман тайёр мекунад. Беҳад болаззат шуд ва барои шумо ҳам тавсия медиҳам аз ана ҳамин гуна пирог тайёр кунед. дар ҳамин ҷо тамошобинони гиромӣ мехостам ба сарлавҳаи влоги имрӯза равшанӣ орам. дар влоги гузашта як кас дар комментария навиштанд ки ман аз ширкати Faberlic рафтанам, барои худам хайп кардам, яъне реклама кардам. шахсе ки ҳамин калимаи навиштааст умуман маънои ин калимая намедонад. маънои калимаи хайп ин рекламаи бар дурӯғ, яъне воҳима. дар гапҳое ки пештар ман гуфта гузаштам, ягон дурӯғ надорад, ягон фоизи дурӯғиш нест ва ба фикрам ки ин гапҳоя ҳамин лаганбардорон навиштагӣ ҳастанд. ман умуман аҳамият намедиҳам. ман просто маънои калимаи навиштагиша барояш маънидод карда истодаам. акнун духтарони азиз, биёед ба омода кардани пирог баргардем. ана ҳамин гуна олучая қатъи шир якҷоя мепазем як 5-10 дақиқа. пас хамирашро тайёр мекунем ва дар тафдон дар муддати 40-45 дақиқа мепазем. инҷо бошад бонувони азиз, шуморо ба кор ба ширкати Бонуфузи Атомӣ даъват менамоям. ширкате ки дар ҳақиқат дорои маҳсулотҳои хубу аъло аст. ман ҳам инчунин дар ин ширкат дар тӯли 4 моҳ аст ки кор ва фаъолият мекунам. беҳад ширкати хуб аст, ширкате ки маркетинг плани честный дорад. духтаро, айни замон дар званияи мастерӣ ҳастам. ширкати беҳтарин аст. чӣ хеле ки гуфтам, маош тақсим намешавад, балои шахсиятон намесӯзад ва харидҳои ҳармоҳа надорад. марҳамат духтаро, ба рақамҳои рӯи экран нависед. барои бо ман кор кардан дар командаи ман, барои ягон маҳсулотро заказ кардан, ба рақамҳои рӯи экран нависед. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم به راهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. دلی تنگم در این عالم نگنجد، شدم پزمان رویت مادری جان. شدم پزمان رویت مادری جان. در فراقم ناله داری، به یادی من دلی 100 پاره داری. تو
هم من در فراقم ناله داری به یاد من دل Да. Кушать? Да. А, да? Нет. инҷо духтаро торти черепаха омода карда истодаем. Тарзи коршҳоро пухтанашро видео накардам. Анами хел сабират карданашро, яъне ҷамъ карданашро видео кардам. Марҳамат, тамошо кунед. Халат. Хорошо. Скажи им, пусть купит, да? А ты что купишь? Я соску, Соску? бутылочку. Зар? Мам, вот это вам. Это мама. Это от... Ой, это от Маши, от меня и от Малики. Вот это от Маши, а вот это от нас. Мы еще бабушке моей слезать несли. Да можете разговаривать. Цветочки. Мам, давай. Мам, смотри, какой у меня зайчик есть. Остановись. Какой грин. Держи. Кто-то написал стоп, чтобы они остановились.